дар ин видео ман ба шумо 6 хатари ҷиддиеро мегӯям ки ба мардонагӣ сахт зарар дорад. ҳар рӯз мардон ин корҳоро карда истодаанд ва баъдан пурсон мешаванд ки чаро мо заиф шудем. ба боварӣ мегӯям, ин гуфтаҳои маро агар амал кунед, саломатии шумо бардавом то марг ҳамин хел қавӣ мемонад ва ҳатто мардонагиро чунон боқувват мекунад ки баъди истифодаи ин ман боварӣ дорам ки шумо дунболи зани дуюму сеюм меравед. бародарои ман, агар шумо хоҳед ки саломатии ҷинсӣ яъне мардонагии худро нигоҳ доред, тавсияи маро хуб гӯш андозед. барои идомаи барномаро дидан як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем ба сарпарастони барнома. Ширкати Зиёрат Шоп бо ҳиҷома ва доруҳои гиёҳӣ ва инчунин табобати гаймарӣ дар шаҳри Москва. Тамоми доруҳои гиёҳӣ бо нархҳои дастрас. Шумо метавонед худи ҳозир фармоиш диҳед. Таҳвил ба тамоми шаҳрҳои Русия ва инчунин ба Тоҷикистон ватани азизамон ба шаҳри Душанбе. Бо камоли эҳтиром салом арз мекунем ба ҳама бинандагони гиромии сомонаи Садои умед. ин видео ба хоҳиши шумораи зиёди бародарон омода шудааст ки мавзӯяш барои саломатӣ ва масъулияти мардонагӣ марбут аст. дар навор ягон суханҳои нохубу ноҷое нест, аммо матлабҳое баён мешавад ки бештар ба мардон тааллуқ дорад. аз ҳамин сабаб ин наворро ба мардон тавсия метиҳем ва барои бонувон бошад мо ба рӯзҳои наздик навору маводҳои зиёдеро пешкашашон хоҳем кард. мақсади мо фақат як аст: боло бурдани маърифат, эҳсоси масъулият ва ҳифзи арзишҳои инсониву оилавӣ. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем баъди тамошои навор ҳатман наворро ба тамоми наздикони худ ирсол кунед, то онҳо ҳам аз ин хатари калон худро эҳтиёт кунанд. ин навор на танҳо ба он шахсоне ки дар ҳамин бемориҳо дучор аст дахл дорад, ба шахсони солимам дахл дорад, чунки эҳтиёт кунанд аз ин хатарҳо ва саломатии худро нигоҳ доранд. ба боварӣ мегӯям, ин гуфтаҳои маро агар амал кунед, саломатии шумо бардавом то марг ҳамин хел қавӣ мемонад. якум, бисёри мардҳои моро бубинем ки шикамҳои худро бузург карда истодаанд, яъне фарбеҳ шуда истодаанд, аммо намедонанд ки бузург шудани шикам ба мардонагӣ хело зарари калон дорад. якум зарараш онро хурд мекунад, мекашад. дуюм, камҳаракатӣ ва зиёд нишастан гардиши хунро дар минтақаи кос ва узви мардонагӣ кам мекунад ва ин боис мешавад ки мардонагӣ заиф мегардад. савум, либоси танг ва аз матои синтетикӣ. ин метавонад ҳарорати узвро зиёд карда ва истеҳсоли нутфаро кам кунад. чаҳорум, стресс ва изтироб бевосита ба қобилияти ҷинсӣ таъсири манфӣ мерасонад. миёни майна ва узви мард робитаи асабӣ вуҷуд дорад. стресс боис мегардад ки хунгардӣ дар ин система кам гардад ва қобилиятро ҳам хело кам кунад. панҷум, истеҳсоли равғани зиёд, шакар ва хӯрокҳое ки зуд тайёр мешавад. ин боиси фарбеҳ шудани инсон мегардад ва тестостеронро кам мекунад. шашум, бемории қанди диабет. диабет асабҳоро зарар расонда ва боиси кам шудани эҳсос ва нотавонии ҷинсӣ мегардад. бародарои ман, агар шумо хоҳед ки саломатии ҷинсӣ яъне мардонагии худро нигоҳ доред, тавсияи маро хуб гӯш андозед. ман ба тамоми хурду калон, хо зан доро, хо безан, ҷавон, пир тавсия метиҳам ҳатман ин кори гуфтаи маро як маротиба иҷро кунед. iLife яке аз маҳсулотҳое ки безарар, бехимикат аз тамоми гиёҳҳо омода шудааст. барои тамоми мардҳо бисёр зарур ва муфид аст. ин чӣ қобилиятҳо дорад? дар як муддати кӯтоҳ простатаро нобуд сохта, роҳи пешобдона мустаҳкам карда, тамоми хунукии мардора мебарорад ва ҳатто мардонагиро чунон боқувват мекунад ки баъди истифодаи ин ман боварӣ дорам ки шумо дунболи зани дуюму сеюм меравед.
аммо ман ба шумо тавсия наметиҳам зани дуюм сеюмро, чунки дар қонунгузории Тоҷикистон барои ҳар як мард як зан омадааст. ай ҳамин сабаб ин хеле ва хеле барои шумо фоиданок аст, фоидабахш аст. як маротиба шумо метавонед гирен, истифода барен, фоидаша ки диден, ман боварӣ дорам ки дар ҳаққи мо ҳам дуо мекунем. новобаста шумо дар кадом синни сол ҳастен, хо дар 60-70 ҳастен, хо дар 15-20-25 фарқ надорад. дар ҳама синну сол шумо аз ҳамин чиз истифода баред. ин бе ягон зарар аст, саломатӣ дар мадди аввал меистад. алалхусус барои мардон ин мардонагӣ ҳаст. бемардонагӣ ин зиндагӣ нестай, ки имрӯз бисёри мардон аз ҳамин чиз шикоят карда истоданд. ин акнун даво барои ҳамаи шумо. шумо ба истифодаи ин мисли марди 18-сола мешавед. ин чизро аз куҷо дастрас кунем? акнун ширкати Роҳи Наҷот тамоми лавозимоти рӯзгор бе ягон химикатро барои тамоми мардуми Тоҷикистон фароҳам овардааст, ки дар ин ширкат тамоми маҳсулоте ки шумода лозим аст бе химикат баҳри шумо мо дастрас карда метавонем. дастафка яъне таҳвил ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон дорем. шумо метавонед аз ҳамин чиз фармоиш диҳен, дар як рӯз омада дар дасти шумо мерасад. як курс табобаташ 2 пачка аз ҳамин аст, 12 донаӣ дорад, 24 дона. тарзи истифодаи ин, як донаашро кушода, каме оби ҷӯшомадагии широгармро дар болояш мерезен ва ин мисли вай дорад, килей дорад. килеяшро ҳуй карда ба таҳпуш мечаспонед ва таҳпушро мепӯшед то саҳар меистад. саҳар гирифта инро мепартоед. ҳаминро ҳар шаб истифода мебаред. шахсое ки хунагирифтагӣ сахт доред, мардонагитон заиф шудагӣ аст, дар 3-4 рӯз натиҷаша шумо худтон мебинед. дар 3-4 рӯз. ва одамое ки солимам ки бошен, аз ҳамин чиз истифода баред барои пешгирии тамоми бактерияву простатаву хунукиҳо ҳастай. тамоми мардум хунукӣ дорад. ҳатман аз ҳамин чиз бояд истифода баранд. шахсое ки ҳастанд бо як таи ҳамин саломатияшон хуб мешавад. яъне бо 12 таи ҳамин истифода мебарад, як пачкаи ҳамин 12 дона дорад. ба як пачкаи ҳамин аллакай саломатишонро барқарор мекунанд, мисли марди 18-сола мешаванд. нархи ин 159 сомонӣ. ба кадоме агар аз шумо лозим бошад, ба WhatsApp муроҷиат кунед, дар муддати як рӯз рафта ба дасти шумо мерасад. ширкати Роҳи Наҷот сомонаи худро дар YouTube, TikTok, Instagram, Facebook кушодагӣ аст, ки роҳбари ширкат Садои умед бародаратон ҳастай. бо дили пир чизере ки барои шумо тавсия метиҳем, ҳамчун бародарона, ҳамчун чизере ки истифода бурдагем, дидаем ки чӣ қадар фоида дорад, барои шумо тавсия метиҳем. метавонед ба дили пир харидорӣ кунед.